Салом алейкум, ба ҳамаи одамое ки моро тамошо мекунед. Нигоҳ кунед, ҷои итальянкаи фасон омадагием. Нарх 140 сомонӣ. Бисёр гирем бо арзон мешавад. Полностью мехоҳед сангзадагӣ. Баъзе бак расеткаи хадавоиш ҳастай. Доставка любой ҷо мекунем. Чӣ қаба зебан. Чашмта гул мебарад. Чӣ қаба фасон. Полностью сангзадагӣ. Фасонаш. Любой ҷо доставка мекунем. Россия, Тоҷикистон без проблема доставка мекунем. Нигоҳ кунед. Барои заказ кардан номеромон дар рӯи экран я нависед. Любой ҷо доставка мекунем. Ана бо нахи модело доранд. Моделошон 150 сомонӣ. Бисёр гирем бо арзон мешавад. Ин ду дона зиёд гиред, нархи опта метем. Любой ҷо доставка мекунем. Россия, Тоҷикистон без проблема. Чӣ қаба зебан. Расеткашон бисёранд. Яъне 5 расетка, 5-6 расетка ҳаст. Бо ин хелио ҳам ҳастанд. Барои заказ кардан номеромон дар рӯи экран я нависед. Ай боро любой ҷо доставка мекунем. Россия, Тоҷикистон без проблема. Полностью ҳамаша аялам нишон метам. Чӣ қахшудан. Полностью сангзадагӣ. Базебако. Доставка любой ҷо доставка дорем. Наздикиҳо бошанд, худам доставка мекунем. Агар дуртар боша, ба таксиё равон мекунем. Ай даст таксиё мегирем. Бибинед чанд қахшуранд. Расеткашонам бисёранд. Итальянкаи топай, мақсади ки рангаш намепара, ҷазир намешавад, безеб намешавад. 100% чӣ хеле ҳаст, узор амиха места. Рангшам гум намешавад. Якшан чӣ қахшуранд. Айш се расетка ҳаст. Базебако бо ин пиштагиё. Барои заказ кардан номеромон дар рӯи экран нигоҳ кунед, хелиошам ҳастанд. Нархнамошон арзон мешавад. Агар бисёр гирем бо арзон мекунем. 150 сомонӣ бо арзон мешавад. Нигоҳ кунед. Санги Сваровски задагӣ, санги базебак, шаги тоза, мақсади ки пластмасса нестанд, арзонако нестанд. Бо ин хеле намудошонам ҳаст. Любой ҷо доставка мекунем. Россия, Тоҷикистон без проблема доставка мешавад. Барои заказ кардан номеромон дар рӯи экран я нависед. Любой ҷо доставка мекунем. Бе ягон мушкилӣ, бе ягон чиз. Апай Шукрона старший директори Фаберлик линияи нави хичак шуданиай. Шанс барои занони бо мақсад метонен дар номерои рӯи экран нависен. Ҳатман шумо да ҷавоб метем. То директорӣ ёрдам мекунем. То званияи директорӣ. Ҳамаи реклама, ҳамаи чиза дастгирӣ ай тарафи мо шумо да мешава. Ин шанс. Салом алейкум мардум. Ина нигоҳ кунед, хеле итальянкаи базе цветои новинка омадагианд. Ҳамаша аялам нишон метам. Нарх 180 сомонӣ. Ай ду дона бисёр бигире бо нарх арзонтар мешавад. Нигоҳ кунед, ин гарини тез тамом мешавад. Барои серсангзадагӣ 4 намуд расетка дорад. Чақар хушранд. Расеткаи фасон поён дами хелиош ҳастанд. 1 2 3 4 5 намуд расетка, 6 намуд расетка ҳаст. Доставка любой ҷо мешавад. Нархи наво фасонанд. Нигоҳ кунед. Чақар хушранд. Ёшам ҳаст. Нарх 180 сомонӣ бисёр гиред. Агар мақсад ай ду дона боло гиред, бо нарх арзонтар мешавад. Бе проблема, бе ягон чиз. Фасонако. Нарх 180 сомонӣ бисёр гиред, бо арзон мешавад. Нигоҳ кунед, чӣ қадар фасон. Ёшам вообще дерзкий. Нигоҳ кунед. Любой ҷо доставка мекунем. Россия, Тоҷикистон без проблема. Сангои базе боша. Шумо просто чикор мекунед? Як скриншот мекунед, маъқули дилтон маъқул боша, скриншот мекунед, як хатча кашида да WhatsApp мо равон мекунед. Ай боро любой ҷо рой мекунем. Ана нигоҳ кунед, хеле расеткаи фасон шам ҳастанд. Расеткаи безеб. Як гарантия доранд, мақсад рангшон намеравад, материалшон безеб намешавад. Ҳама 100% нигоҳ кунед, бо поён дам ҳама намудош ҳастанд. Я бо ин намудшам ҳастанд, нишон надодам. 6 намуд, 5 намуд расетка дорад. Базебако инешам ҳаст. Я чандия? Доставка любой ҷо мешавад. Россия, Тоҷикистон без проблема доставка мекунем.
برای заказ карда номро монда روی اکران یا زنگ میزنید از همه بورا доставка میکنیم. این یوش هم هستن. اصلا معقول باشه یک خرچه کشته روی کنید доставка میکنیم.